Assalomu alaykum. Da mardimi moya urf odatayda. Amiya odami hushori xudozada. Ба қошиқча гӯ ҳаме гирава да и қа мардими оддӣ тақсим мекуна то ки мардими оддӣ мазаи гӯҳа бичаша. Худаш не, худаш айттору айтаҳ бананд мезанад. Аввалаш ки ҳамо одамое ки ҳами фитнара медозанд, ҳамо оқи падаро хичонда ки ҷоан. Ай мамлакат берун да як ҷо баҷ агар ӯ да хубии ту боша, да хубии мардум боша, да фикри сулҳу субот боша, ӯ оқи падар никарда тура ёр-ёр гуфта то турмара намебара. Тура да бало гирифтор намекуна. Агар да фикри ту боша, дода нашен ба фитнаву ба дуруғу ба ҳарчи дода нашен, киси мома я барбараш да дилам ба ту месӯза. Э мардуми оддӣ, дилам ба ту месӯза, да бало ту мемонӣ. Баъзеҳо да пеши камера гарени чоткӣ гав мезанада, бо як бори дига хихтар мекунад тарафи чашма, гӯё ашк рехтестай. Ти бечорара дуруғ мекуна, охи падар зиндагиш масле да аврупо гаштай, ту дар азоби. Хоино оқи падаро гапи ма да ҳами шумо. Уқа шумо агар уқа муслим бошен, уқа шумо правилниву тугурӣ бошен, биёен пешсаф амал кунед. На ин ки айким ки ҷои ҷаламантоқ иқа мардуми бечорара дарди сар бихарен. Накунен ҳами коротона. Ҳама гапзан шидагӣ ёзда бошед. Мардуми Бадахшон ҳамдардии ҳамаи моро қабул кунед. Мо никагда шуморо ҷудо накардем. Мо як ватанем, як миллатем. Мора касе ҷудо мекуна гӯ хӯрдай дарс шава мода. На давлати ҳамсоя Афғонистон дигаву дига ҷо мода дарс шава. Паштомад фитнара андохт, тоҷик узбек афғона титу пит кардистай. Илтимос да ҳар фитнаи ҳар як мирғи чирғ дода нашед ва ё бадбахтии моро мехоҳанд, хушбахтимона намехоҳанд. Ҳар касе ки додаи ҳами фитна шиду ҷон ба хок супорид, дар тамоми хеши ақрабош сабри ҷамил орзумандем. ҳамдардии моро қабул кунанд. Як тиша тамошо кардам, да чиво гав задистай, мо пухтем, ота картишкае мепазӣ. Е мардуми қассоф мевагиву певагира гӯш накунед. Қа одамои хома гӯш накунед. Ва ё ҳайбале гуфта шуморо фитна андохта то турмара мебарад. Худоё накунад ҷонтона ба хок месупоред. Чӣ фоида? Зиндагии ширин да мо ягон кас орзу намекунад. Мо худмон бояд зиндагимона ширин бисозем. Ва ё набарот да бадии моанд, да хуби мо нестанд. Ягон таш фитнаандозо хоино хоҳар ёчатон мира. Хоҳар ёчатон мира. Ман айноми мардуми оддӣ шуморо мегум да. Айноми мардуми оддӣ хоҳар ёчатон мира.